ассалому алейкум бинандагони гироми. нашри навбати барнома иттилооту ахборон мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонед. дар студия бо шумо Шаҳзод Раҷабзода. имрӯз мулоқоти сарвазири ҷумҳурии исломии Покистон Шаҳбоз Шариф ва раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмад Тоир Зокирзода баргузор гардид. дар мулоқот таъкид шуд ки маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон бо парламенти ҷумҳурии исломии Покистон ҳамкориҳои судмандро ба роҳ монда тавассути гурӯҳҳои дӯстӣ масъалаҳои марбут ба қонунгузорӣ ва дигар масъалаҳои барои халқу давлатҳо муҳимро мавриди ҳаллу фасл қарор медиҳанд. маврид ба зикр аст ки то имрӯз аз шумораи умумии санадҳои ҳамкории дуҷониба 9 он тавассути парлумони Тоҷикистону Покистон тасдиқ гардида бозбинӣ ва тақвият бахшидани амалигардонии онҳо зарур шуморида шуд. зикр гардид ки маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон аъзои фаъоли ассамблеяи парламентии созмони ҳамкориҳои иқтисодӣ ки дафтари кории он дар шаҳри Исломобод ҷойгир буда дар оянда низ барои тақвияти робитаҳо имкониятҳои ҷойдоштаро мақсаднок истифода хоҳанд кард. дар доираи сафари расмӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон сарвазири ҷумҳурии исломии Покистон Шаҳбоз Шариф бо сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Хоҳӣ Расулзода мулоқот намуданд. аснои мулоқот ҷонибҳо сатҳи равобити дуҷонибаро мавриди баррасӣ қарор дода оид ба тақвият бахшидани ҳамгироӣ дар соҳаҳои энергетика, саноат, роҳу нақлиёт, кишоварзӣ, илму маориф ва фарҳанг ҳавасмандӣ зоҳир намуданд. дар соли 2023 гардиши савдои мутақобила бо ҷумҳурии исломии Покистон 52,7 миллион долларро ташкил дод ки нисбат ба соли 2022 62,2% афзоиш ёфтааст. таъкид шуд ки новобаста аз нишондиҳандаҳо то ҳол ҷиҳати густариши бештари равобити иқтисодию тиҷоратӣ имкониятҳои дуҷониба ба пуррагӣ истифода нашудаанд. зимни мулоқот ҷонибҳо ҳамчунин таҳкими ҳамкориҳои бисёрҷонибаро дар чаҳорчӯби Созмони Милали Муттаҳид, Созмони ҳамкории Шанхай, Созмони ҳамкории исломӣ ва Созмони ҳамкории иқтисодӣ зарур шумориданд. имрӯз сафари расмии сарвазири ҷумҳурии исломии Покистон Шаҳбоз Шариф дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба анҷом расид. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе меҳмони олимақомро сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Хоҳӣ Расулзода гусел намуданд. 3 июл асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати иштирок дар вохӯрии сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ба шаҳри остонаи ҷумҳурии Қазоқистон сафар карданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини якуми роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ гусел намуданд. дар ин сафар президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон, вазири корҳои хориҷӣ, ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои робитаҳои хориҷӣ ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ мекунад. 3 июл асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади иштирок дар вохӯрии сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ба шаҳри остонаи ҷумҳурии Қазоқистон ворид шуданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Нурсултон Назарбоев президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сарвазири ҷумҳурии Қазоқистон Олжаст Бектенов ва дигар намояндагони воломақом гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. ба истиқболи меҳмони олиқадр майдони фурудгоҳ бо парчамҳои давлатӣ оро ёфта афсарони қаравули фахрӣ саф оростанд. 3 июл дар шаҳри Остона асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай бо президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосим Ҷомарт Токаев мулоқот намуданд. дар вохӯрии ҷонибҳои мухталифи ҳамкориҳои дуҷонибаи Тоҷикистону Қазоқистон масъалаҳои рӯзномаи ҷаласаи навбатии созмони ҳамкории Шанхай ва мавзуоти алоҳидаи минтақавию байналмилалӣ баррасӣ шуданд.
президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз пазироии самимӣ ва имкони дидору мулоқот изҳори сипос намуданд. дар вохӯрии масоили рушду инкишофи муносибатҳои ҳамкорӣ дар бахшҳои тиҷоративу иқтисодӣ, кишоварзӣ, энергетика, нақлиёти ҳавоӣ ва амният муҳокима гардид. ҷонибҳо омодагии худро ҷиҳати идомаи фаъолияти ҳамоҳанг дар масъалаҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ иброз доштанд. баргузории ҷаласаи навбатии комиссияи байниҳукуматӣ оид ба ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодӣ дар шаҳри Душанбе аз масъалаҳои дигари мулоқот буд. дар рафти суҳбат ҷараёни кор дар соҳаи рақамикунонӣ ва масъалаи ҷудо кардани бурсияҳо барои тайёр намудани мутахассисони тоҷик дар соҳаи технологияи иттилоотӣ баррасӣ гардид. ҷонибҳо инчунин оид ба дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳ гуфтугӯи судманд анҷом доданд. 3 июл дар шаҳри Душанбе мулоқоти роҳбарияти хазинаи байналмилалии асъор бо намояндагони ташкилоти байналмилалии молиявӣ доир гардид. дар он вобаста ба масъалаҳои устувории молиявӣ, дастгирии лоиҳаҳои марбут ба обу иқлим, ташаккули сиёсати молиявӣ ва дар ин замина таъмини рушди иқтисодӣ ибрози назар карда шуд. дар идома иштирокдорони чорабинӣ аз кохи Наврӯз дидан намуда бо тарҳи бино ки бо истифода аз нақшу нигори миллӣ ва ҳунару маҳорати баланди кандакории мардуми тоҷик оро дода шудааст шинос шуданд. Кандакориҳо дар чӯб, мусаввараҳо, қандилҳои зебову диққатҷалбкунанда ва дигар шоҳкориҳои меъморие ки таърих, урфу одат, расму оин ва маданияту фарҳанги волои миллати тамаддунофари тоҷикро муаррифӣ мекунанд, диққати меҳмононро ба худ ҷалб намуд. ҳамчунин таваҷҷӯҳи меҳмонон ба шоҳкории устоҳои чирадасти тоҷик ки бо истифода аз сангҳои қиматбаҳо ва ҳаккокӣ намудани ҳаёту рӯзгор, расму оин ва дигар анъанаҳои қадимии мардуми тоҷик дар сангу чӯб ҷалб гардид. дар маҷмӯъ меҳмонон ба услуби меъмории сохтмони кохи Наврӯз ки таҷассумгари тамоми паҳлӯҳои фарҳанги миллии мардуми тоҷик мебошад ва шоҳкории беназири ҷаҳонӣ ба ҳисоб меравад, баҳои баланд доданд. дар ноҳияи Темурмалик ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ бунёду навсозии 277 иншоот ба нақша гирифта шудааст. дар пайи созандагиҳо симои ноҳия зебову назаррабо гардида, давра ба давра барои бо шуғли доимӣ фаро гирифтани сокинон имкониятҳои мусоид фароҳам оварда шудааст. тафсилоти бештар дар гузориши Олим Носирзода. ба муносибати истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон бунёди 277 иншоот ба нақша гирифта шудааст ки ҳоло корҳои созандагиву бунёдкорӣ дар маҳалли иншооти сохташаванда мароми тоза касб намуда, марҳила ба марҳила бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешаванд. ин ҳама ободониву бунёдкориҳо самараи истиқлолияти давлатӣ буда, пеш аз ҳама аз ташаббусҳои наҷибонаи президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарчашма мегиранд. ҳамчунин мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва соҳибкорон дар ҳамдастӣ бо сокинони маҳаллӣ ҷиҳати амалӣ сохтани тадбирҳои созанда ва пешрафту шукуфоии ин гӯшаи ватан саҳми назаррас доранд. дар заминаи амалисозии ҳадафҳои созанда аз маҷмӯи иншооти ҷашнӣ, коргоҳу корхонаҳои саноатӣ, муассисаҳои таълимӣ, иншооти гуногуни соҳаи тандурустӣ, фарҳанг, варзиш, бунёду аз навсозии роҳҳои автомобилгарду кашидани хатҳои оби нӯшокӣ дар ҷамоатҳои деҳоти ноҳия ва бунёди дигар иншооти ҷашнӣ ки ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир нақшагузорӣ шудааст, ба рушди бомароми соҳаҳо ва боз ҳам ба беҳтаршавии сатҳи некӯахволии сокинон заминаи мусоид фароҳам месозад. ҳоло марҳилаи корҳои бунёдӣ дар иншоот марказҳои хурду бузурги хизматрасонӣ, коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ, муассисаҳои таълимӣ ва дигар иншооти таъиноти гуногун дар ҷамоатҳои деҳот ва маркази ноҳия бо маром идома доранд. то ин замон 116 иншоот аз тарафи соҳибкорони ватанӣ, лоиҳаҳои хориҷӣ, аз тарафи вазорати маориф ва дигар аз тарафи мақомоти иҷроикунандаи давлатӣ ва дигар шахсони саховатманд мавриди истифода қарор гирифта шудааст. дар 132 иншоот дигар корҳои сохтмонӣ ба маром идома дорад. аз солҳои 2018 то ин ҷониб дар ноҳия зиёда аз 500 иншоотҳои хизматрасои таъиноташон гуногун мавриди истифода қарор дода шудааст ки аксарияти соҳибкорони ватанӣ, шахсони саховатманд дар ноҳия корхонаи сонатӣ, коргоҳҳои дузандагӣ ва дигар иншоотҳои сохта шуданд ки шаҳрвандҳои ноҳия кору фаъолият менамояд ва сатҳи зиндагии мардум рӯз то рӯз дар ноҳия хубу беҳтар шуда истодааст ва кӯшиш менамоем ки дар оянда боз ҳам дигар
کوچه و خیابان‌هایی که هست آباد و زیبا گردانیم. در دایره بنیادکاری‌ها به استقبال جشن فرخنده ملی 35 سالگی استقلالیت دولتی بینای اساسی بیمارخانه مرکزی ناحیه تیمورملک که دارای 3 شعبه میباشد پورا تعمیر و از نوسازی کرده شد. در بیمارخانه برای تشخیص و طبابت بیماران با نظرداشت تامین خدمترسانی صفتناک طبی امکانیت‌های معاصر به اینابت گرفته شده است. عین حال در بیمارخانه تمام دستگاه و تجهیزات ضروری معاصر طبی دسترس گردیده در آینده نزدیک مورد استفاده بری قرار داده می شود. اولا مینداری خود را با حکومت جمهوری تاجیکستان میرسونیم که 3 شعبه بیمارخانه مرکزی ناحیه تیمورملک پر از تعمیر برآورده با تجهیزات معاصر مجهز گردانده شده است. ما طبیبان را وادار می‌سازد که تمام کوشش و غیرت خود را سفربر نماییم و طبیبان صاحب تجربه را جلب نموده کار را در سطح ضروری براه مانیم. باغ فرهنگی فراغتی در مرکز ناحیه که سال 2021 بعد پورا تعمیر و نوسازی شدن افتتاح گردیده است هم در حالت روزانه و هم شبانه دارای بهترین شرایط سیر و فراغت برای ساکنان و مهمانان میباشد. همزمان در زمینه آمادگی‌ها بهر استقبال سزاوار از جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی امکانیت‌های خدمترسانی و بهره برداری در مؤسسه مذکور باز هم بهتر گردانیده شد. بهر فراغت و بازی نورسان و کودکان در باغ فرهنگی اتراکسیون‌ها و دیگر تجهیزات و دستگاه‌های ضروری زمانوی دسترس و نصب شده ایستادند که در آینده نزدیک مورد بهره برداری قرار داده می شود. با مورد بهره برداری قرار گرفتن انشاءات گوناگونی به نقشه گرفته شده و افزایش استحصالات رشد تمامی ساحه‌های خواجگی خلق به طور بی‌سابقه تامین گردیده سیمای ظاهری ناحیه نیز باز هم زیبا و نظرآور می شود. این چنین شرایط بهتر زندگی و فعالیت برای ساکنان فراهم می گردد. در ناحیه تیمورملک برای جلب مهمانان و سیاحان نیز امکانیت‌های مساعد فراهم آورده شده است. با شرافت صاحب استقلالی مملکت مرحله به مرحله در ناحیه انشاءات نو و زمانوی بنیاد گردیده با تأسیس جای‌های نویکاری سطح کمیزاتی کاهش یافته سطح نیکوحوالی ساکنان تا رفت بهتر گردیده ایستاده است که این همه دستاورد و پیشروی‌ها ثمر از استقلال دولتی و تأمین آرامی و ثبات کامل مملکت است. عالم ناصرزاده، عالم میرزا، خورشید نادرخان، ناحیه تیمورملک. اخبار. ادامه اخبار. شروع از سال 2022 و استقبال جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه مسچو 329 انشاءات تعیینات گوناگون بنیاد، تعمیر و نوسازی شده. طبق نقشه این شماره تا ماه سپتامبر سال 2026 با 735 رسانیده می شود. معلومات بیشتر در گزارش عبدالوهاب عبدالستار. замони соҳибистиқлолӣ дар ноҳияи масчоҳи вилояти суғ бо ҷонибдорӣ аз сиёсати ҳукумати мамлакат дар тамоми самту соҳаҳо дигаргуниҳои куллӣ ба амал омада садҳо иншооти таъйиноти гуногун сохта ба истифода дода шуд. бо бунёди иншооти гуногун симои ноҳия ба таври назаррас тағйир ёфта сатҳу сифати зиндагии мардум беҳтару хубтар гардид. бо таваҷҷӯҳ ба дастгириҳои ҳамешагии ҳукумати мамлакат дар ин давра зиёда аз 20 муассисаи таҳсилоти умумӣ, 12 муассисаи томактабӣ, 40 муассисаи тиббӣ, 30 иншооти фарҳанг, 7 варзишгоҳ, наздики 70 толору майдончаи варзишӣ, 3 меҳмонхона, 17 пойгоҳи обкашӣ ва 3 маркази хизматрасонии техникаи кишоварзӣ сохта ба истифода дода шуда. дар самти таъмиру навсозии роҳҳо ва таъмини сокинон бо оби нӯшокӣ низ тадбирҳои зарурӣ амалӣ гардид. имрӯз кӯшишу талоши мардуми ноҳияи масчоҳ барои истиқболи сазовори ҷашни бузурги 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва татбиқи нақшаи 5-солаи рушди саноат равона гардидааст. ба ин муносибат аз оғози соли 2022 дар ҳамаи ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳия тадбирҳои созандагӣ бо маром идома дошта то соли 2026 дар маҷмӯъ бунёд, таъмир ва навсозии 735 иншооти гуногун амалӣ карда мешавад. طبق معلومات تا به امروز با مبلغگذاری حکومت مملکت مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوخت و ناحیه مسچوح اینچنین سهمگذاری به واسطه اهالی نزدیک 50% کارهای به نقشه گرفته شده اجرا گردیده. در دوام بیشتر از 2 سال 329 انشاءات تعیینات گوناگون از جمله 9 کارگاه و کارخانه صنعتی، 7 مؤسسه تندرستی، 109 انشاءات ساحه معارف، 4 انشاءات ساحه ورزش و 9 مرکز سودا و خدمترسانی مورد بهره برداری قرار داده شد. حالا در نوکیه بنیادی 18 انشاءات از جمله بیناهای بلندآشیانه استقامتی، کارگاه و کارخانه‌های نوی استحصالی، مکتب و کودکستان‌های زمانوی، میدان و تالارهای برهوای ورزشی، درمانگاه‌های مجهز با دستگاه و تجهیزات تشخیص و طبابت، مرکزهای خدمترسانی و سودا، اینچنین تعمیر و نوسازی راههای ماشینگرد با مرام ادامه دارد.
дар асоси нақшаи таҳризишуда дар ин давра ба рушди инфраструктури деҳоти ноҳия таваҷҷӯҳи бештар зоҳир мегардад. Сокинони ноҳияи Мастчоҳи вилояти Суғд бунёду ба истифода додани иншооти нав, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва тадриҷан беҳтаршавии сатҳи зиндагиро ба дастгириву таваҷҷӯҳи доимии роҳбари давлат марбут медонанд ва дар рушди тамоми соҳаҳо бо азму иродаи қавӣ саҳми назаррасу шоиста мегузоранд. Абдуваҳоби Абдусаттор, Илёс Бобоҷон, ноҳияи Мастчоҳ, Ахбор. дар ноҳияи Фархор ба истеҳсоли маҳсулоти сохтмонӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир шуда. Дар ин замина сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кор таъмин мешаванд. гузориши навбатӣ дар ин хусус. бо шарофати истиқлолияти давлатӣ ва ваҳдати сартосарии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат фаъолияти коргоҳу корхонаҳои саноатӣ тадриҷан зиёд мегардад ки ин раванд пеш аз ҳама ба баланд гардидани иқтисоди миллӣ, таъсиси ҷойҳои навикорӣ, сатҳи некуаҳвории сокинон, татбиқи ҳадафи стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, саноатикунонӣ бо суръати кишвар заминаи устувор мегузорад. фаъолияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди дӯстии халқҳо воқеъ дар деҳаи иттифоқи ноҳияи Фархор ки ба истеҳсоли хишти пухта машғул аст, ба таъсиси 60 нафар ҷойи корӣ замина гузошт. ин корхона навтаъсис буда 1 моҳ мешавад. фаъолияти назаррас дорад ки аллакай харидорони худро пайдо намудааст. сокинони ба кор ҷалб гардида аз роҳандозии ташаббусҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, хоса пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҷонибдории соҳибкорон изҳори сипосу қаноатмандӣ менамоянд. дар ин ҷо қариб 50-60 нафар коргар аст. сар вақт маош метавон як ҳафта пас. ин ҷо 100% гузмон мезгард. мо аз президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон бо тавшаккурон ки ин ҷо ташкил кард дар райони Фархор миннатдории худро баён мекунем. маоши якрӯза 100 сомон аст. бачаҳо чанд қад кор кардан ҳамқад мегиранд. бояд ёдовар шуд ки то имрӯз дар ноҳияи Фархор чунин корхона мавҷуд набуда, сокинон барои бунёди ин ё он иншоот хишти пухтаро аз дигар навоҳии минтақаи Кӯлоб ё шаҳри Душанбе дастрас менамуданд. ҳамакнун бо фаъолияти рӯзмарраи корхонаи хиштбарорӣ, сокинони ноҳияи Фархор ва дигар ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб имкон доранд ки ин масъулияти сохтмониро аз корхонаи навбунёд бо нархи нисбатан арзон дастрас намоянд. иқтидори истеҳсолии корхона 85 000 дона хишти пухтаро дар як шабонарӯз ташкил медиҳад. айни ҳол истеҳсоли хишти пухта дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди дӯстии халқҳо дар асоси фармоиши Мизоҷон ба роҳ монда шудааст. ба иттилои масъулон, дастгоҳу таҷҳизоти муосири хиштбарории корхона аз ширкатҳои пешрафтаи ҷумҳурии мардумии Чин дастрас гардида, дар миқёси вилояти Хатлон ягона маҳсуб мешавад, зеро бо истифодаи васеъ дастгоҳу технологияҳои корхона метавон дар як вақт чанд амалро иҷро кард. иншооти саноатӣ аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Абдулмаънун Шарипов дар доираи нақшачорабиниҳо ба истиқболи арзандаи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ бунёд гардидааст. ҳадаф аз пеш гирифтани чунин иқдоми созанда ба хотири зиёдшавии ҳаҷми истеҳсоли масъулияти сохтмонӣ, фарогирии сокинони маҳаллӣ ба ҷойи кор ва рушди соҳаи саноат дар ноҳия нигаронида шудааст. бо мақсади боз ҳам бештар фарогирифтани сокинони маҳаллӣ ва рушди бесобиқаи соҳаи саноат, аз ҷониби соҳибкор бо сохтмони марҳилаи дуюми корхона ба роҳ монда шуда, дар он истеҳсоли хиштҳои сементӣ ва сангҳои ороишӣ дар назар дошта шудааст ки баъди ба истифода додани иншооти саноатӣ бо 30 нафар сокинон ба ҷойи кор ва маоши хоб таъмин хоҳанд шуд. Анваршод Сайдализода, Сайҳомиди Шариф, ноҳияи Фархор, Ахбор. дар ноҳияи шаҳри нав ҷиҳати ба истироҳату фароғат фаро гирифтани кӯдакону наврасон дар заминаи 8 муассисаи таълимӣ бо фарогирии 400 нафар хонанда истироҳатгоҳҳои тобистона ташкил гардидааст. идомаи мавзӯъро аз гузориши навбатӣ пайгирӣ кунед. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои фароҳам овардани шароити мусоид ҷиҳати ба таҳсил ва истироҳату фароғат фаро гирифтани кӯдакону наврасон пайваста тадбирҳои муассир андешида, дар ин раванд бо сарфи маблағҳои буҷетӣ корҳои назаррас анҷом дода мешаванд. дар ин зимн бо мақсади иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 27 феврали соли 2024 дар бораи ташкили истироҳати тобистонаи кӯдакон ва наврасон дар соли 2024 дар ноҳияи шаҳри нав дар назди 8 муассисаи таълимӣ истироҳатгоҳҳои тобистона ташкил карда шудааст. ин муассисаҳои таълимӣ дар умум 400 нафар кӯдакону наврасонро дар 16 гурӯҳ ба истироҳату фароғат ҷалб намудаанд. қабл аз оғози фасли тобистон дар муассисаҳое ки дар онҳо истироҳатгоҳҳои тобистона таъсис дода шудаанд, корҳои омодагӣ анҷом дода шуда, таъмиру муҷаҳҳазгардонии биноҳо бо лавозимоти зарурӣ, омода намудани майдончаҳои варзишӣ ва ҳавзҳои обозӣ гузаронида шуданд. дар ҳар муассисаи таълимӣ як гурӯҳ духтарон ва як гурӯҳ писарон иборат аз 25 нафарӣ дар муддати 12 рӯз ба истироҳату фароғат фаро гирифта шудаанд. кӯдакону наврасон
наврасон тибқи реҷаи муайяншуда ба машғулиятҳо аз қабили шашкаву шоҳмот, расмкашӣ, хондани китобҳои бадеӣ, бозиҳои варзишӣ, тамошои филмҳои тасвирӣ ва шеъру сурудхонӣ ҷалб гардида бо 3 вақт хӯроки гарм таъмин карда мешаванд. аз санаи 12 июн дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 14 истироҳатгоҳи тобистона оғоз гардид бо номи Зангула ки 60 нафар хонандагонро дар бар мегирад. онҳо ба маҳфилҳо, яъне ба мутолиаи китобҳои бадеӣ, шашкабозӣ ва бозиҳои варзишӣ машғул ҳастанд. дар замини назди муассисаи таълимӣ кишт гузаронида шудааст ки дар он ҷо картошка, помидор ва дигар сабзавотҳо ҳастанд ки мо аз замини муассиса ба пуррагии хонандагонро бо хӯроки гарм таъмин намуда истодаем. бояд гуфт ки чунин тадбир ҳамасола бо фарурасии фасли тобистон мавриди амал қарор гирифта дар он кӯдакону наврасон ба таври ройгон ба истироҳату фароғат ҷалб карда мешаванд. ин ғамхориҳои ҳукумати мамлакат хонандагони муассисаҳои таълимиро водор менамояд ки ҷавобан ба ин tashabbusҳо бо баҳои хубу аъло ва рафтори намунавӣ таҳсил карда дар муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ донишу малака ва таҷрибаи худро афзун намуда муаррифгари ватану халқи худ бошанд. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии ахбор ки мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон гардонидем. дар нашрҳои дигари барномаи ахбор шуморо бо тозатарин хабарҳо ошно месозем. саломат бошед.